муди аврупоӣ, ҳиҷоби исломӣ, либоси миллӣ ва омехтаи сабкҳои мухталифи аврупоиву миллӣ шеваи либоспӯшиест, ки дар кӯчаҳо ва маъракаҳои Тоҷикистон ба чашм мерасад. Агар тарроҳони кишварҳои дунё бар сари таҳияи либосҳои тирамоҳиву зимистонӣ ва баҳорӣ вориди сабқат шуда, талоши пайдо кардани харидорони зиёд ҳастанд, тарроҳони либос дар Тоҷикистон аз ин сабқатҳо солҳо дур мондаанд. дар ин авохир мақомоти Тоҷикистон борҳо ба шеваи либоспӯшии занҳо эрод гирифта, аз онҳо барои бозгашт ба либосҳои миллии замонавӣ ташвиқ карданд. ҳоло омодагӣ ба ҷашнвораи хандаи ҳузн ва ё либосҳои миллӣ ҷараён дорад, ки ҳукумат мехоҳад бо истифода аз он фарҳанги либоси миллиро ташвиқ кунад. мо таваҷҷӯҳ намудем ба ду нави матоъ, яъне ба атласу, адрасу ва инчунин куртаи чакан. ва дар ин ҷо тарроҳон мақсад аз он ки тарроҳон дар оянда яъне аз ин се матоъ либосҳои замонавӣ омода намоянд, то ин ки духтарони мо, фарзандони мо ҳамин либосҳои навро ба бар намоянд. ва барои мардҳо низ вазорати фарҳанг тасмим гирифтааст ки дар оянда низ як фестивали либосҳои мардонаи миллиро низ дар нақша дорад. бисёриҳо аз танзим шудани либоспӯшии занону духтарони тоҷик пуштибонӣ мекунанд, вале мегӯянд ин кор набояд маҷбурӣ бошад. Шоираи Раҳимҷон яке аз фаъолони ҷомеаи маданӣ ба ин бовар аст, ки набояд ҳеҷ касе ба ҳарими шахсии сокинон дахолат кунад. атрофи он ки вақтҳои охир хеле зиёд таъкидҳо аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон бар он аст, ки мо бояд роҳ биоварем ба либосҳои миллӣ. ақидаи ман он аст, ки инсон бояд барои интихоб кардани сари либос ва пӯшидани либос аслан бояд ки озод бошад, вале озод то он ҳад не ки бояд дигар эътибор надиҳад. яъне ки ҳамон ки либосҳои пӯшидани либосҳои аҷнабӣ ва сиёҳро манъ мекунанд, ман ҳам мувофиқам, чунки ҳатто агар вақте ки бонувони мо сатру ҳиҷоб мепӯшанд, бо интихоб аз рангҳои рӯшантар зеботар ҳастанд. аммо тарроҳони тоҷик мегӯянд ҳоло барои дар сатҳи ҷумҳурӣ ва ҳам ҷаҳон муаррифӣ кардани либоси миллии тоҷикон мушкилиҳои зиёде дорад. онҳо мегӯянд барои баргузор кардани намоиши муди фаслҳои сол маблағ надоранд ва ба пуштибонии молӣ ниёз доранд. ҳар сол дар ҳар як мисол шаҳр фашн вик мегузарад, мисол ҳафтаи муд мешавад, дар онҷо иштирок кардан лозим аст. барои онҷо мисол агар хайравӣ набошад, бисёри ҳамин ҳафтаи муд хайравӣ аст, мисол дизайнерҳо метавонанд биёянд иштирок кунанд. ҳаста ки мисол хайравӣ нест, дар онҷо $1000 мисол пардохт мекунӣ, мисол метавонӣ ҳамун бренде ки дори коллексия мисол пешниҳод кунӣ. мавзӯи танзими либоспӯшии занону духтарон дар ҳоле доғ шуд, ки теъдоди занҳои чодарпӯш дар кӯчаҳои шаҳр ба маротиб зиёд шуд ва мақомот ба занҳо тавсия доданд, ки ба ҷои либосҳои бегона беҳтар аст агар ба либосҳои миллӣ, бахусус атлас рӯ биёранд. аз сӯи дигар ин ҳарфҳо ҳам шунида мешавад, ки дар сатҳи ҳукумат таҷлил ва баррасӣ шудани ин мавзӯъ ба он хотир аст, ки Тоҷикистон мехоҳад либосҳои миллии чакану атласро ба феҳристи намунаи фарҳанги тоҷикон дар ЮНЕСКО сабти ном кунад.